ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Хуншагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. табодули таҷриба ва пешниҳоди усулҳои нави таълиму тадрис дар нимсолаи дуюми соли таҳсил, баргузории машварати январии маърифчиёни ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар ин замина. озод гардани зиёда аз 100 намуди фаъолияти соҳибкорӣ оид ба истеҳсоли молҳои ниёзии мардум дар хона, рушди ҳунарҳои миллию мардумӣ дар ин самт. муҳити хубу фазои муносиб баҳри сокинону меҳмонони пойтахт, сайру гашти сокинон ва кӯдакону наврасон дар майдони Истиқлол. ҳамасола бо шурӯи таътили зимистона ва тобистонаи хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна аз ҷониби сароясати маорифи шаҳри Душанбе дар ҳамкорӣ бо шӯъбаҳои маорифи ноҳияҳои пойтахт баҳри сайқал додани донишу малакаи омӯзгорон машварат доир мегардад. гузориши ҳамкоронамон аз рафтаи машварати январӣ дар ноҳияи Исмоили Сомонии пойтахт. сол то сол дар мактабу кӯдакистонҳои ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе шароити таълиму тарбия баланд гардида истодааст. барои дониш омӯзии хонандагон ва ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакон муносибат ба таври зарурӣ ба роҳ монда шудааст. боиси хушнудист ки таи солҳои охир бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳия муассисаҳои типи нав бунёд гардида мавриди баҳрабардории толибилмон қарор гирифтааст ва ин раванд бо суръат идома дорад. машварати январии кормандони соҳаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 53 баргузор гардида дар он ҷиҳати рӯҳбаланд намудани маорифчиёни ноҳия як қатор омӯзгорони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуданд. бояд гуфт ки дар соли таҳсили 2025-2026 соҳаи маориф дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ мавриди назар рушд намуда сатҳи донишомӯзии хонандагон беҳтар гардидааст. дар қисмати дигари чорабинӣ масъулин ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ доир ба дастовардҳои соҳа дар соли хониши 2025-2026 ёдовар шуда иброз намуданд ки боиси ифтихор ва сарфарозист ки дар соли хониши 2025-2026 хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳия дар олимпиадаи шаҳрӣ иштироки фаъолона намуда истоданд. ташкил ва баргузор намудани семинар-машваратҳо барои кормандони соҳа як тадбири бениҳоят муҳим дар самти ислоҳот дар соҳаи маориф ба ҳисоб меравад ва ин чорабинӣ ки аз ҷониби шӯъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ роҳандозӣ гардид дар самти таъмини муассисаҳои таълимӣ ва омӯзгорони онҳо бо маводҳои нави таълимӣ методӣ расондани ёрии амалӣ ба омӯзгорон хеле муассир ва саривақтӣ ба ҳисоб меравад. дар семинар-машваратҳое ки имрӯз ба кори худ шурӯъ карданд нуқтаи асосӣ ва муҳтавою мазмуни паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии кишвар мавриди омӯзиш қарор дода шуд ва пеш аз ҳама он дастуру супоришҳое ки вобаста ба беҳтар намудани сатҳу сифати таълими хонандагон алоқаманд буданд мавриди корбарӣ қарор гирифтанд ва умедвор ҳастем ки баргузории чунин семинару машваратҳо дар самти беҳбуд бахшидани раванди таълиму тарбия дар муассисаҳои таълимӣ муассир ва самаранок хоҳанд буд. тавре ки гуфта шуд با مقصد تقویت مهارت‌های کسبی، سطح دانش نظریوی و عملی، اینچنین رشد کسبی کارمندان ساحه معارف ناحیه اسماعیل سامانی و تطبیق ثمرانok دستور سپارش‌ها مشورت نوبتی دایر گردید. خرسندآور آن است که امروز طبق نقشه‌های تصدیق گشته سرایوسط معارف شهر دوشنبه و شعبه معارف ناحیه اسماعیل سامانی شهر دوشنبه مشورت январӣ برگزار شده است که در آن تمامی راهبران مؤسسه‌های تعلیمی تا مکتبی و مؤسسه‌های تحصیلاتی میانه عمومی اینچنین آموزگاران فنی و دیگر کارمندان مؤسسه‌های تعلیمی اشتراک ورزیده استودند. البته در مشورت پیش از همه تبادل تجربه و استفاده بری آن اصول‌هایی که در این یا آن مؤسسه مورد استفاده قرار داده می شوند در اینجا مورد بررسی قرار می گیرند و هر یک راهبر مؤسسه تعلیمی و هر یک کارمند مؤسسه تعلیمی که امروز در مشورت اشتراک دارد البته برای بلند برداشتن سویه کسبی خود چیزی رو گرفته استفاده برده و در فعالیت منبعه خود وسیع استفاده می برد. در جریان مشورت و اشتراکچیان از جانب آموزگاران سابقه‌دار و دارای تجربه بوی پداگوژی موضوعها پیشنهاد گردیده معروضه‌ها با استفاده از تکنولوژی معاصر به راه مانده شد. در کار مشورت همزمان متخصصان جوان جلب گردیده
онҳо таҷрибаи андӯхтаи худро минбаъд зимни баргузории дарсҳои таълимӣ истифода хоҳанд бурд. саҳми муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ дар соҳибкас намудани хонандагон назаррас аст ва бо ин восита онҳо ба ҷои машғул гардидан ба корҳои беҳуда шуғли муайянеро дар баробари таҳсил аз худ менамоянд. гузориши ҳамкоронамон аз муассисаҳои таҳсилоти иловагии ноҳияи Шоҳмансур омода гардидааст. муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе дар ошёнаи чоруми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 65 ҷойгир аст. муассиса дорои 3 маҳфил дар 2 баста аст. хонандагон аз муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе фаро гирифта шудаанд. хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ҳудуди ноҳияи Шоҳмансур дар давраи таътил инҷо омада шуғли дӯстдоштаи худро меомӯзанд. дар муассиса маҳфилҳо ба чанд равия ҷудо мешаванд: техникӣ, забономӯзӣ, эҷодӣ бадеӣ, сайёҳӣ, кишваршиносӣ, фаннӣ, экологӣ, ҳунаромӯзӣ ва варзишӣ. инчунин синфхонаҳо бо техникаву технологияи инноватсионӣ, монитор, компютер ва проекторҳо муҷаҳҳаз шудаанд. рассомӣ аз шуғли қадимаи мардуми тоҷик маҳсуб ёфта, сол аз сол дар пай тадбирандешиҳои фарҳангпарваронаи ҳукумати кишвар миёни дӯстдорони ин риштаи ҳунар маҳбубияти бештар пайдо намудааст. маҳфили рассомӣ яке аз маҳфилҳои ҷолиби марказ аст ва дар он шумораи хонандагон зиёд аст. аксарияти хонандагон иштирокчӣ ва ғолибони озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман мебошанд. хонандагон зери роҳбарии омӯзгорони марказ кӯшиш менамоянд ки тамоми нозукиҳои санъати тасвирӣ ва рассомиро омӯзанд, то дар оянда сазовори дастовардҳои бештар гарданд. пешвои миллат пайваста дар ҳамаи баромадҳояшон ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда, масъулинро вазифадор намуданд ки барои расидан ба ин ҳадаф ҳамаҷониба талош намоем. аз ин лиҳоз насли наврасро мебояд забон омӯзанду ҳамқадами замона бошанд. дар муассисаи давлатии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Шоҳмансур шаҳри Душанбе бевосита 20 маҳфил фаъолият мекунад ва дар ҳамин 20 маҳфил маҳфилҳои ҳунаромӯзӣ, маҳфилҳои забономӯзӣ ва маҳфилҳои эҷодӣ, бадеӣ, варзишӣ сатҳи дониши худро сайқал медиҳанд. таълимгирандагони марказ дар баробари омӯхтани касбу ҳунар боз дар ҳама чорабиниҳои ноҳиявӣ ва шаҳриву ҷумҳуриявӣ фаъолона иштирок меварзанд. дар озмуни ҷумҳуриявии ватанпарвар ва олимпиадаи технология дар даври шаҳрӣ муассиса ҷойи дуюмро ишғол намудааст. соҳаи ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи хосаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, сол ба сол рушд ёфта истодааст. бо қарори дахлдори роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушди ҳунарҳои мардумӣ, барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 тасдиқ гардида, дар доираи барномаи мазкур тибқи нақшачорабиниҳо корҳои назаррас ба анҷом расиданд. бо қарори дахлдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2020 бо мақсади эҳё ва инкишофи ҳунарҳои миллӣ ва муосир, мероси фарҳанги миллӣ ва анъанаҳои таърихии ҳунаромӯзии халқ, ҷалб ва ҳавасмандгардонии ҳамаҷонибаи аҳолӣ ҷиҳати истеҳсоли маҳсулоти ҳунарҳои мардумӣ, ташаккул ва дастгирии фаъолияти ҳунармандӣ ҳамчун воситаи васеъ намудани шуғли пурмаҳсул бахусус барои табақаҳои осебпазири аҳолӣ барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 қабул гардида мавриди амал қарор дорад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи ҳунармандӣ ин бениҳоят як соҳаи ҷавон ба ҳисоб меравад, ки бевосита аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳама вақт дастгирӣ меёбад. бояд қайд намоям, ки аз соли 2020 аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати соҳаи ҳунармандӣ, яъне ки ба зиммаи вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон вогузор гардидааст. дар доираи барномаи мазкур дар назди муассисаҳои давлатии таълимии таҳсилоти калонсолон, ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ, маркази ҳунарҳои миллӣ ва муосир таъсис дода шуда. барои ҳавасмандгардонии ҳунармандон ва рушди ҳунармандӣ, фурӯш, иҷрои кор ва хизматрасонии зиёда аз 100 намуди фаъолияти соҳибкорони инфиродӣ оид ба истеҳсоли молҳои ниёзи мардум дар хона аз пардохти ҳамаи андозҳо озод карда шуд. барномаи рушди ҳунармандӣ барои солҳои 2021-2025 яке аз соҳаи муҳими сиёсати давлатӣ ба шумор меорад, ки ба эҳёи рушди ҳунарҳои миллӣ, таъмини шуғли аҳолӣ, инчунин баланд бардоштани сатҳи зиндагии шаҳрвандон равона гардидааст. дар доираи татбиқи ин барнома муассисаи давлатии маркази рушди ҳунармандӣ ва малакаҳои касбии муосир дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ фаъолияти густурда ва натиҷабахшро ба роҳ мондааст. дар маҷмӯъ дар доираи солҳои 2021-2025 зиёда аз 30,205 нафар шаҳрвандро ба омӯзиши ҳунарҳои миллӣ
ҷалб намуданд ки аз ин шумора зиёда аз 20,000 нафар онҳоро занону бонувон ташкил медиҳад. дар робита ба ин ҷиҳати дастгирии минбаъдаи соҳаи ҳунармандӣ қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи гранти президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгирии ҳунармандон ва рушди ҳунармандӣ дар солҳои 2024-2026 қабул гардид. ҷудо гардидани грантҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади дар амал татбиқ намудани сиёсати созандаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои эҳё, ҳифз ва рушди соҳаи ҳунармандӣ ва ҳавасмандгардонии ҳунармандон равона карда шуда, дар арафаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои ҳунармандон тӯҳфаи арзанда ва муносиб ба ҳисоб меравад. Табқи қарори мазкур дар солҳои 2024-2026 60 гранти президенти ҷумҳурии тоҷикистон барои дастгирии ҳунармандон ва рушди ҳунармандӣ ба андозаи 1 500 000 сомонӣ таъсис дода шуда, барои рушд ва муаррифии бештари ҳунарҳои миллӣ замина мегузорад. иқдоми мазкур низ дар татбиқи барномаи рушди ҳунармандӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон замина гузошта дар баробари рушди ҳунарҳои миллӣ боиси таъсиси ҷойҳои нави корӣ мегардад. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар паҳлӯи муҷассамаи маҷмӯаи меъмории рамзи истиқлоли майдони истиқлоли пойтахт арчаи соли навӣ гузошта шудааст. ин макон ба яке аз мавзеъҳои асосии сайру гашти сокинону меҳмонони пойтахт дар рӯзҳои истироҳатӣ табдил гардидааст. гузориш дар ин хусус. кишвари азизамон Тоҷикистон соли сипарӣ гардида табқи гузориши Global Safety Report пажӯҳишгоҳи амрикоии афкори умум Gallup дар қатори амнтарин давлатҳои ҷаҳон дар ҷои дуюм қарор гирифт. мувофиқи натиҷаҳои назарсанҷӣ ки дар 142 кишвар гузаронида шудааст, 95 аҳолии кишвар ҳангоми сайругашти шабона худро комилан дар амн эҳсос менамоянд. шаҳри Душанбе низ ҳамчун пойтахти кишвар имрӯз ба яке аз шаҳрҳои амну аз ҷиҳати сайёҳӣ муваффақ табдил ёфтааст. шабонга фазои пойтахти кишвар идона аст ва сокинону меҳмонон бо истифода аз ин шароит дар боғу гулгашт ва дигар мавзеъҳо бо ҳамроҳии наздикону пайвандон ба сайругашт машғул ҳастанд. яке аз чунин маконҳо ин муассисаи давлатӣ майдони истиқлол мебошад. мехоҳам ки миннатдории худро ба муҳтарам пешвои миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурӣ Эмомалӣ Раҳмон ва раис шаҳрамон муҳтарам Рустам Эмомалӣ расонам миннатдории худро барои чунин меҳрубониҳо, барои чунин дастгирӣ, ободиҳо барои ҳамаи сокинони кишварамон ки чунин ватани зебо озод дорем, обод дорем ва фарзандони мо, набераҳои мо дар ин фазои зебо зиндагӣ ба сар мебарам, осуда зиндагӣ мекунем ва мехоҳам ки соли 2026 барои ҳамаи сокинони пойтахт соли пурбор, пурбаракат, соли ҳамаи дастовариҳо бошад. ин гӯшаи пойтахт ба яке аз мавзеъҳои зебо, назарабо ва сайру гашти сокинону меҳмонон мубаддал гардидааст, зеро бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулини муассисаи давлатии реклама берунӣ ва ороиши шаҳри Душанбе арчаи соли навӣ ва дигар атрибутҳои марбут ба соли нав гузошта шудааст. арчаи соли навӣ 30 метр баландӣ ва 16 метр паҳноӣ дошта бо ороишоти барқӣ, иллюминатсионӣ ва бозичаҳои соли навӣ оро дода шудааст. арча ҷон арча тозон омадӣ ба хонаи мо меҳмон омадӣ шохчаҳоятро бо бозичаҳо ором бидодӣ то шави зебо. инчунин баҳри фароғат ва тамошои сокинону меҳмонони пойтахт дар атрофи арча унсурҳои ороиши гуногуни барқӣ, иллюминатсионӣ аз қабили дарвозаи рамзии шаҳраки соли навӣ, фаввораҳо бо навиштаҷоти 2026, аркҳои гуногун шакл, бозичаҳои калонҳаҷм, арчаҳо ва дарахтҳои гуногун, одамчаҳои барфӣ, селфи гӯшаҳо, хонаи бобои барфӣ, қаҳрамонҳои аниматсионӣ аз филмҳои тасвирӣ, чархуфалак ва ғайраҳо гузошта шуданд ки дар ҳақиқат ба шаҳраки зебо ва дилрабои соли навӣ табдил ёфтааст. ҳамзамон дар майдон 22 адад дуконҳои фурӯши маҳсулоти хӯрокворӣ, армуғонҳо, тӯҳфаҳо ва хӯрокҳои тезтайёр гузошта шуданд ки ба сокинону меҳмонони пойтахт хизмат расонида истоданд. имрӯз дар соли нав мо модарон ҳамроҳи фарзандонамон сайру гашт кунем. бисёр хушҳол ҳастем аз ҳама ин зебогиҳо, аз ҳама ин оромӣ, осоиштагӣ. як фазои идонаи хуб аст, як бисёр ҳама хурсанд ҳастанд, хушҳол ҳастанд. мардуми мо ки мо бисёр иду ҷашнҳоро бисёр дӯст медорем, идҳо бисёр хуб мегузаранд дар ватани мо. мо аз ин хеле хушҳол ҳастем.
мавлид ба зикр аст ки шаби соли нав дар майдони истиқлоли пойтахт бо иштироки беҳтарин сарояндагон ва ҳунармандони мамлакат барномаи фарҳанги фароғатӣ баргузор гардида буд. Имрӯзҳо ки рӯзҳои истироҳатӣ идома дорад, сокинону меҳмонон ба ин мавзеъ омада бо ҳамроҳии наздикону пайвандон, асосан хурдсолон шодию хурсандӣ мекунанд ва бо истифода аз шароити фароҳам гардида дар боғ дар назди атрибутҳои солинавӣ аксбардорӣ менамоянд. дар доираи нақшачорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт мусобиқаи варзишӣ аз рӯи намуди волейбол бо усули деҳа ба деҳа ва маҳал ба маҳал байни сокинон ва ҷавонони ноҳия баргузор гардид. ҳадафи асосии баргузории ин мусобиқа тарғиби тарзи ҳаёти солим, ҷалби ҳарчи бештари ҷавонон ба варзиш, таҳкими дӯстӣ ва ҳамбастагӣ миёни сокинон, инчунин дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи варзиш мебошад. филиали мактаби футболи кӯдаконаи клуби футболи Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Қатар ки аз 22 то 29 январ дар давлати Қатар баргузор мешавад иштирок мекунад. барои тарбиятгирандагони мактаби Истиқлол иштирок дар ҷоми Қатар на танҳо имконияти санҷидани маҳорати худ дар сатҳи баланд, балки як қадами муҳим дар рушди онҳо шинос шудан бо фарҳанги муосири футбол ва муаррифии футболи Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. тамошобинони азиз, бо расидани тозатарин хабарҳо дар нашрҳои минбаъда шуморо ошно месозем. Хайр, барномаҳои дигари телевизиони Душанбе идома доранд.